Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародаро. Камтар недопонимание шуд дар масъалаи депортатсияи як шинос катиб. Ман хостам ҳамин мавзӯъро барои шумо равшан кунам. Намефаҳмам ки шумо сумотон бисӯза. Медонам бисёро депортен, бисёро мехоҳед депортона кушода кунед, но бовар кунед ки зиёда аз 100% юристое ки дар территорияи Российской Федератсия ҳастанд, 80-90%шон қариб мошенниканд. Ай ислом истифода мебаранд, ай тоҷик будан, ай дигар миллатҳо, ай узбек будан, ай қазоку, ай қирғизу, ай кавказу, мисол, ай намозхонӣ, ай ришмонӣ, ай бисёр чизо истифода мебаранд. Чиста бо нияти 2 сум пули ҳарома ба даст овардан. Даже недавно ситуация шудагӣ буд ки дар роҳ моро дидам пешниҳод кардан ҳамин кора, мисол услугаи депортатсияву выдворенияву реестру дигару дигар. Вақте ман катиш савол ҷавоб кардам, хичагум кард. Чени мо даже намедонам, ман юрист нестам. барои ҳамин бародаро ман чира мехоҳам шумо да бирасонам. Шинос вақте ки мара попросид кард одам биё депорти мара кушода кунад, ман гуфтам ҳастаю, ман гарантия намекунам. Кати ман недопонимание шид ки ту чӣ хел мисол ҳамин қадар мегарди, одами боварӣ надорӣ. Ну надорам бародаро, ман да ҳастаю, ман гарантия дода наметавонам. Ман як бор ки шаташа хӯрдам, дуюмбора намехоҳам. Хотя ман метавонам озир любой юрист кати кор кунам, худтон прекрасно медонем ки ман да 30-40% пулам метия. Сари ҳар як одам хуб нестай, ман пул кор кунам. Хубай, но нангу номус позволят намекунад бародаро ки мисол пули шуморо мо гирему кори шумо буд нашава. Барои ҳамин беҳтарин мешавад сахт эҳтиёт бошен дар ин масъала. Самое главное документотона вовремя кунен, депортон накунан. Просто тамом. Эҳтиёт кунен, сартона хам кунен, кор кунен ва ба ватан баргарден. Ассалому алейкум.